дар 3 моҳи аввали ҳомиладорӣ умуман мумкин нест. Якум, хӯрдани ҳар гуна дороҳо бе иҷозати духтур. Ин хеле хатарнок буда метавонад ки боиси сар додани бемориҳои модарзотӣ гардад. Дуюм, бардоштани чизҳои вазнин. Ин хеле хатарнок буда метавонад ки ба бачадон фишор оварда боиси бачапартоӣ гардад. Сеюм, ҳамом кардан бо оби беҳад гарм. Ин хеле хатарнок буда метавонад ки ба кушодшавии рагҳои хунгард оварда расонад ва инчунин сабаби вайроншавии хунгардишӣ ҳамроҳ гардад. Чорум, хӯрдани гӯшти хоми моҳӣ ва дигар ҳайвонҳо метавонад ки сабаби сироятёбии зан гардад. Панҷум, тез-тез асабонӣ шудан. Ин ба сустшавии бачадон оварда мерасонад ки метавонад ки сабаби бачапартоӣ гардад. Шашум, иҷро кардани амалҳои хатарнок ва тарснок. Ин хеле ба тифл таъсири манфӣ мерасонад, ба монанди паридан аз баландӣ, савор шудан ба аттраксион. Хубтараш аз инҳо худдорӣ намоед, чунки ин амалҳо боиси баланд шудани гормони андроген гаштан метавонад ки сабаби вайроншавии гардиши хунӣ ҳамроҳ гардад. Барои ҳамин саломатии худатон ва наздиконатонро эҳтиёт намоед, чунки як амали нодуруст метавонад ки сабаби нодуруст инкишоф ёфтани тифл ё ин ки аз даст додани тифл гардад. Обуна шавед. Дар блоги худ оиди саломатии занон суҳбат мекунам.